ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Накау тиҷи қарор доред. Дар ягон ҷо ба ҳузури шумо лайк азер кинем, мо бӯша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Дӯстон, пеш аз сарчаи ба диққати шумо мехоҳам расонам ки мо аллакай шабакаи дуюми худмон кушодем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар шабакаи дуюми мо, яъне Taj MMA обуна шидана фаромӯш накунед. Чунки дар шабакаи Taj MMA низ хабарҳо, мусоҳибаҳо, прямои эфир, биографияи варзишгарон ва хайлайтҳо пешкаши шумо мегардад. Ссилкаи канал дар описанияи ҳамин видео. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, Лоиқ Раҷабов дар полуфинали Гран-при ПФЛ набард дорад ва имрӯз боша маросими вазнкашӣ ва маросими рӯ ба рӯ бо ҳамроҳии рақиби худ хубу хотирмон гузашт. Хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов бо рақиби худаш Александр Мартинез дуюм бор ҷанги ихча баргузор мекунад ва бояд бе ягон мушкилӣ ғалабаро ба даст биёрад. Маросими рӯ ба рӯ хубу хотирмон гузашт. Ба Лоиқ Раҷабов ғалабаи дурахшон ва ба финал роҳ ёфтана орзумандон. Дӯстон, магар мо Лоиқа дастгирӣ намекунем? ҳатман худи ҳозир дар комментария диро ва Лоиқа дастгирӣ кунед. His official weight, 156 pounds.